сураи Алфатиҳа бисёре дар ҳамин тоҷикҳои мо ҳамин фарзи айни тоҷикӣ ба ҳам хеле навистагӣ бо забони кирилликӣ баъзе хатогиҳо ҳамин сура ба хатогиҳо рух дода мешавад. Бисёриҳо ҳамин чанд бор ман шунидам хато талаффуз мекунанд. Яке аз онҳо ияка наъбуду ва ияка настаин. Бисёриҳо ҳамин хато карда талаффуз мекунанд ва дар охир ғайрил мағзуби алайҳим валаддолин масалан валаззолин мегӯянд. имконият мешуд бисёртар ҳамин нисбати дуруст хондани сураи Алфатиҳа барои мардуми тоҷик равшантар медодид ки хатогӣ накунанд ки бисёр чунки ман шунидам вақте ки ияка наъбуду ва ияка настаин мегӯед талаффузаш маънош тамоман дигар мешавад. яъне ки ба офтоб такя кардагӣ ба ҳисоб мешавад. илм фарз аст, миқдоре ки барои хондани намоз, барои адои фарзҳо, барои ҳар як банда илм омӯхтан фарз аст, яъне ҳатмӣ ҳаст. масалан сураи фотиҳаро дуруст тиловат кардан ин фарз аст барои ҳар як одам. ва имрӯз дар ютуб шароитҳо ҳаст, садҳо ҳазорҳо қориҳо ҳаст ки дилхоҳ сурае ки мехоҳед барои шумо тиловат мекунад, гӯш мекунед, ҳифз кунед. бародаро, на фақат сураи фотиҳа балки ҳаракат кунед қуръона чӣ хеле ки аллоҳ таоло дастур додааст вараттилил қуръана тартилан, қуръонро бо таҷвид хонед. ин амри парвардигор аст, қуръонро ба таҷвид хонед.